Аким Ахмад Шариф. ассалому алайкум бародарон. имрӯза видеои мо дар бораи контакти телефон, яъне ки ҳар касе ба шумо занг мезанад, агар ки номерҳои он шахс дар телефони шумо бошад, номашро мегирад, агар набошад номероша мегӯяд. Масалан, ҳар касе ҷойшиносу дӯстот ҳам бошад, шуморо ки занг зад, дар телефони шумо номаша мегӯяд. ҳозир мо меравем барои ҳамин функсияро гирён кардан. ман барои ҳамаи шумо кафолат дода наметавонам, чунки мумкин ки дар телефонҳое ки версияшон кӯҳна аст, мумкин эҳтимол набошад. аммо дар телефонҳое ки нав баромадан, бачаҳо версияшо наванд, бачаҳо ки телефони нав харидагиянд, дар ин телефонҳо боварӣ дорам ки ҳаст. хуб, барои ин функсияро гирён кардан, мо ба настройка медароем. ин се нуқтае ки дар боло мебинед, як бор зер мекунед, настройка. дар ин ҷо ҳар намуд функсия ҳаст. насиб иншоалло барои ҳар якташа барои шумо ман мефаҳмонам. хуб, бо мавзӯро дур дароз накунем. барои функсия гирён кардан медорем ответ из завешено визов. межухем дар ин ҷо як бор межухем толко гарнитура Bluetooth или проводной гарнитурой. хуб, мо васиқдаша интихоб мекунем. ҳар касе ки ба мо занг зад, номашро ё ки номероша мегӯяд, чун дар телефони ман айни ҳол ҳамин фаъол аст ва кор мекунад. хуб, шумо ҳам агар хоҳед як бор. Аким Ахмад Шариф. Аким Ахмад Шариф.